салом алейкум бародарҷоно, хушомадтон ба канали ман. бародаро, мани ниҳолҳои фурӯшӣ дар Устомулло, мани номери телефонашоно мемонам, худо хоҳад екранбар номери телефонашон мебурад. бародарҷоно, занг мезанедтон, ниҳолашон арзон, суртавой, сурташ гарантияш ки нағз мебурад, ягон хел фиребу найрангаш не. бародаро, лайку подписация фаромӯш накунидтон ки харидоро бошад. марҳамат дӯсто, лично ман худам омада, мана харидор шуда омадам. мана бо одами худи боваринок будам. ба ябро сиёмкара барои мардум ки ба дакор бошад омада мегиранд. ҳаминҷа бародаро, шиша хурмоӣ, бобоӣ, абрикос, ҳамту хурмоӣ, бинигорӣ, лубои намуди суртай. мана инаш дуриш то поина ила манамтушки мана бародаро, ниҳолҳои калон, мана худашон адресашоно мугӯям. ман ҳозир комментарий бинависам, мефартам иншоалло. рӯи экран ва мемонам. худо ҳутинҷития ниҳоло 2 сола то 3 солаи ниҳолашон ай ҳамаш сразу бурда мешунам дига имсол худо хоҳад. марҳамат дӯсто, фақат як бор истода лайку подписация фаромӯш накунтон. раҳмат барои дастгирӣ, миннатдор. як бори дига шиша хурмоӣ, бобоӣ, абрикос, ҳамту хурмоӣ, бинигорӣ, королевски, тамоми намуди сортҳои ниҳол ҳаст. ҳам арзон бародаро. худашон телефон кунтон, худотон дагавор мекунтон. аз номи канали ман гӯйтон, бо арзон мекунам. аз номи канали солеҳҷон гӯйтон, иншоалло арзон мекунам. бародаро, раҳмати калон. барои дастгириётон миннатдор. исфара, чилгизӣ, кӯлкан, совхоз, ворух, инҳо харидоро бисёр мешаванд. марҳамат бародаро, раҳмати калон.